аз ин пас ба ҳайси кормандони мақомоти судии мамлакат, прокуратура, мақомоти иҷроии ҷазо, гумрук ва коррупсия шахсоне қабул карда мешаванд ки ҳатман хизмати муҳлатноки ҳарбиро адо карда бошанд. Ин нуқтаро Маҳмадалӣ Ватанзода, муовини аввали раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми мулоқоти вакилон бо интихобкунандагони шаҳри Хуҷанд таъкид кард. Ин кор дар асоси тағироте ки моҳи феврали соли ҷорӣ ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ворид карда шудааст, амалӣ мешавад. Яъне минбаъд ҳатто он шахсоне ки бо супоридани маблағи муайян соҳиби билети ҳарбӣ шудаанд, ҳуқуқи кор карданро дар ин мақомотҳои давлатӣ надоранд. ҳатто он шахсоне ки маблағ месупоранду билети ҳарбӣ мегиранд, ин ҳуқуқро пайдо намекунанд. фақат шахсе ки агар маълумоти олӣ дошта бошад 1 сол, агар маълумоти олӣ надошта бошад 2 сол хизматро карда бошад, дар ин мақомот метавонанд кор кунанд. Маҳмадалӣ Ватанзода таъкид кард ки ҳамасола барои ҷавонон дар Сафи Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон имтиёзҳои гуногун дода мешавад. Барои ҳавасмандии онҳо солҳои пеш низ ба донишҷӯён додани баллҳои иловагӣ. Хизмат дар Сафи Қувваҳои Мусаллаҳ баъди таҳсил давоми 1 сол пешниҳод шуда буд. Ҳоло бошад тибқи тағироти наве ки ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ворид карда шудааст, ҷавонон имкон доранд бо супоридани маблағи муайян танҳо 1 моҳ курси котоҳмуддати хизмати ҳарбиро гузашта соҳиби билети ҳарбӣ гарданд. имтиёзҳое ки мо барои онҳое ки хизмати ҳарбиро мекунанд, ба фикрам аз ин беҳтар намешаванд. мо пештар дигаргуниҳо ба қонунгузорӣ ворид карда будем ки онҳои хизмати ҳарбии муҳлатнок адо мекунанд, зимни дохил шудан ба донишгоҳҳои олӣ аз баллҳои имтиёзнок, зимни дар маркази тести супоридани имтиҳонҳо, онҳо баллҳои имтиёзнок, яъне бале иловагӣ мегирифтанд. дигар имтиёзҳо буданд. Мана имтиёзи навбатие ки бо қонуни нав мо муқаррар намудем, барои ҷолиб гардонидани хизмат дар Сафи Қувваҳои Мусаллаҳ мусоидат мекунад. мулоқоти вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагони шаҳри Хуҷанд дар толори Кохи Суғдиён баргузор гардид. Дар он муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ, раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода ва вакилону интихобкунандагон иштирок доштанд. Дар мулоқот нуқтаҳои муҳими паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳсу баррасӣ қарор дода шуд. Таъкид кардид ки бояд ҳар як вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати ҷашни 30 солагии истиқлолияти кишвар ва рушди ҷомеа саҳми назаррас гузошта фаъолияти хубро ба роҳ монанд. با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 5 ایرنی سال 2020 برای 260,000 مردم جمهوری تاجیکستان 2 میلیارد و 300 میلیون و برای رشد ساحه کشاورزی ساحلکاری 4 میلیارد جدا کرده شده. мулоқоти вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо интихобкунандагони шаҳри Хуҷанд наздик 2 соат давом кард. Дар ин муддат вакилон аз бурду бохти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи кишвар сухан карда аз мавзӯъ ва вазифагузориҳое ки дар паёми имсола зикр шуда буд, ёдовар шуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.